устодонам ба ман дониш андӯхтанд, аз дӯстонам низ баҳра бардоштам, аммо ба андозаи кофӣ аз шогирдонам омӯхтам. чунин ба қалам доданд бузургон ҳикмати донишандӯзиро. ба якояки шумо бинандаҳои азизу арҷуманди телевизиони синамо, ба хоса он нафароне ки ҳарчи бештар талоши донистан мекунанд, дуруд мегӯем. шумо шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирадро тамошо мекунед ва дар ин барнома суол барои дарёфти калима пешниҳод мегардад. ҳайрон нашавед ки имрӯз дар барномаи мо 8 нафар аст, чун барномаи мо бо 7 нафар ҷараён мегирад. як нафари дигар ғолиби суоле аст ки мо ба тамошобинон пешниҳод карда будем ва барои он ки ҷавоби суолро пешниҳод кунанд, мо бори дигар ин саволро ба саҳми шумо бинандаҳои азиз мерасонем. дарахти чормағзи ҳиндӣ ки ба дарахти хурмо монанд аст, меваи ин дарахт гирди калон буда пӯчоқи ғафс дорад ва даруни он обе ҳаст ки мисли шир ва ширин аст. ҷавзи ҳиндӣ кокос иборат аз 6 ҳарф. акнун биёед ҷавоби саволро аз забони анамин иштирокчии барнома мефаҳмем. марҳамат. салому алайкум, ман убайдуллои сайвалиев аз ноҳияи данғара. ҷавоби ин савол норгил буд. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. ба ифтихори ин иштирокчӣ як каф мезанем. хуб, шумо нисбати барномаи мо чӣ андеша доред? барои тақвияти зеҳни ҷавонон беҳтарин барнома аст ки такмил медиҳад, сайқал медиҳад донишашонро, ба хотире ки саволҳои муаммо монанд аст. ҷавонон мекобанд, китоб мехонанд. ба хотири сайқал додан дониши ҷавонон беҳтарин барнома аст. шумо саволро бо кӯмаки дӯстон, рафиқон пайдо кардед ё ки худатон пайдо кардед? Не, ман худам кофтам. худатон ба фикрам омӯзгор ҳастед? Не, ман коргари соҳибкор ҳастед. беҳтарин. бори дигар барои омоданҳоятон изҳори сипос. мо чун ваъда дода будем бинандаҳои азиз, ғолиби ин бахшро туҳфа интизор аст ва ана ҳамин ду туҳфа ба шумо пешниҳод мешавад. марҳамат, биёед. бори дигар табрик, ин ғолибият муборак ва итминон мекунем ки дар нашрҳои баъдии барнома бо як гурӯҳи худатон меоед ва дар барнома иштирок мекунед. бори дигар изҳори сипос. хуш омадед. марҳамат. акнун дӯстони азиз, мо бозии навбатиро бо иштирокчиён оғоз мекунем. имрӯз дар барномаи мо иштирок меварзанд як гурӯҳи донишҷуёни хоҳишманд аз Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, бахши филология ба фикрама. яъне ҳама дар оянда омӯзгор мешаванд. азбаски ихтисоси мо фарҳанги ҷаҳонӣ ва ватанӣ аст, мо дар оянда фарҳангшинос шуда кор ва фаъолият менамоем. хуб, барномаи моро боре тамошо кардед? бале, барномаи шуморо тамошо кардем ва мо хостем ки дар ин барнома ба гурӯҳи худ иштирок намоем. яъне ба фикратон чӣ гуна барнома аст? ин хеле барномаи ҷолиб аст, яъне интеллектуалӣ ки ҳаст, бисёр барномаи ҷолиб аст ва мо хостем ки қобилияти зеҳнии худро дар ин барнома санҷем. бисёр кори хуб кардед. ташаккур. ва мо барои шумо барор мехоҳем. агар шумо қоидаҳои барномаро донед, медонад ҳама тамошо накарданд ба фикрама. хуб, барои нафароне ки барномаро тамошо накарданд, бори дигар қоидаҳои барномаро мефаҳмонем. яъне барномаи мо чи аст? шакли телевизионӣ, кросворду, сканворд аст. ба фикрам дастрасӣ доред, на? ва дар ҳамин барнома шумо мувофиқ ба ҳамун сканворд, яъне ин сканворди телевизионӣ аст, шумо калимаҳоро ҷӯё мешавед. мо саволро пешниҳод мекунем, шумо фикр мекунед, вақт дода мешавад, миқдори ҳарфро мегӯем ва ҷавобро пешниҳод мекунед. барнома аз 3 давр иборат аст. дар даври якум аз 7 нафари шумо бояд 3 нафар монад. акнун ман намедонам киҳо мемонад. ин вобастагӣ аз зеҳният ва қобилияти фикронии шумо аст. дар даври дуюм, нафароне ки ба даври дуюмро хат мегиранд, 3 суолӣ ба ҳар кадом пешниҳод мешавад ва дар сурати ғолиб омадан дар даври дуюм, нафари ба миқдори саволҳо ҷавоби дуруст пешниҳод намуда ба даври ниҳоиро хат мегирад ва дар даври ниҳоӣ ӯро 7 савол интизор аст ва инчунин
اوро توفا نیز انتظار است. مقصد برنامه معین شد. پس بیایید بازی رو با اشتراکچیان آغاز میکنیم. رفتیم. سوال اول برای انتخاب اشتراکچی اولی برنامه. با دقت باشید. فکر کنید، سراسیمه نشوید. یار، رفیق، دوست، همدم، مصاحب، همدم و غمخوار. کلمه از 4 حرف عبارت است. رستنی است از عائله سایه‌بونگل‌ها که از دانه‌اش روغن می‌گیرند. یک نوع سیب. نام پسرانه و حتی اگر همین پسوندی ارو گذارند و باز کلمه های نمیدونم خانم یا ماه را گذارند، بسیار نامی زیبای دخترانه می شده است. ولی همین طور هم نامی پسرانه است. یک نامی بسیار زیبای پسرانه هم هست. اکنون مرحمت شما. شاید این انیس باشد. انیس؟ بله. همدم، همدم یعنی که رفیق. انیس هم میگویند که کدام نوع سیب انیس است به فکرش؟ هست یکم نوع سیب؟ شاید باشد، لیکن بیشتر به همین انیس وقتی که ما حرف ا را گذاریم انیسه می شود و این نیز نام دخترانه رو در بر میگیرد. انیسه ما ها؟ بله. انیسه خانوم یا بله. جواب شما انیس ها؟ بله انیس. انیس کنج تنهایی کتاب است، فروغ صبح دانایی کتاب است. بله جواب کاملا درست است. ما اشتراکچی اولی برنامه رو انتخاب کردیم و اکنون سوال دیگر پیشنهاد می شود برای انتخاب اشتراکچی دوم. با دقت باشید. نکویی، لطف و مرحمت کردن، عطا بخشش، انعام. کلمه از 5 حرف عبارت است. ناز و نعمت، زن گرفتن، زندار شدن. نام نیز هست. البته نامی پسرانه است. تا جای در این برنامه شما فقط اکنون نام میکوبید. همین سوال‌های ما بسیار ارتباط دارند با نام‌های پسرانه. کلمه گفتیم از 5 حرف عبارت است. نفرانی هست که واریانت تو جواب داشته باشند. شما مرحمت. خیلی که گفتن این نامی مردانه است و شخصانی که زندار یا اینکه با فکر من این کامل می باشد. کامل؟ بله. هم اسم مردانه است هم شخصی که زندار است. این یعنی یک شخصی کامل حساب می شود. کامل تا جای می تواند، اما ما گفتیم باز لطف و مرحمت کردن، کرم، عطا، بخشش. بعد چه خیلی می شود که کامل این خیلی مرحمت؟ به فکر من شاید این احسان باشه. احسان. احسان. چه خیلی احسان با فکر شما؟ لطف و مرحمت کردن، بخشیدن، احسان بخشیدن خیلی. نفران دیگر دارند واریانت ها هست؟ نیستن؟ احسان رو قبول کنیم. دکانی او کشاده خوان احسان، رسانده عاشقان را بر لب نان. بله جواب درست است. اشتراکی دوم نیز با جواب گردانیدن با کلمه احسان انتخاب شد. سوال سوم پیشنهاد می شود برای انتخاب اشتراکچی سوم. پررگی، تمامیت مکمل، نشء و نما، رشد، ترقی، با احترام تمام. نام پسرانه نیز هست.
ҳуҷҷати расмӣ дар бораи хатми мактаби миёна. шояд ин ҳамон номе ки ман пештар гуфтам хати камол боша. яъне камол чӣ хеле ки дар ин барнома фақат дар зеҳни шумо камол меояд. камол камоли ҳамнишин бар ман асар кард, вагарна ман ҳамон хокам ки ҳастам, гуфтааст Саъди Шерозӣ. ва ҷавоби камол дуруст аст. ҳамин тавр бинандаҳои азиз, мо се иштирокчии даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирадро интихоб кардем. акнун месазад бо 4 нафари дигар хайру хуш кунем, чунки ба саволҳо аввалин шуда ҷавоб пешниҳод накардед. ё шояд ин калимаҳо ба сари шумо наомад. ба ҳамин хотир метавонед барномаи моро тарк кунед. изҳори сипос. хушомадед. идома дорад дӯстони азиз, шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирад ва мо дар даври дуюми барнома қарор дорем ва чӣ гунае ки мебинед се иштирокчии даври дуюмро интихоб кардем. биёед акнун бо онҳо шинос мешавем. марҳамат, худатонро шинос кунед. ман моҳтоби илҳом ҳастам, донишҷӯи курси дуюми Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, факултети филология. ва моҳтоби шумо боз чӣ кор мекунед дар баробари донишҷӯӣ? айни ҳол ба ягон кор машғул нестам. фақат хондан, саъю талош дар роҳи каме ҳам бошад дар кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба волонтёрӣ машғулам. хуб, марҳамат шумо. ман Салимов Санҷар, донишҷӯи курси сеюми Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, ихтисоси фарҳанги ҷаҳонии ватанӣ. дар вақтҳои хурдагӣ бисёртар ба варзиш машғул мешавам. умуман футбол, бозӣ кардани футболро бисёр дӯст медорам ва умуман хондани китоб, асарҳои бинеро. дар футбол бештар шуморо ҳамлагар мемонанд ё дарвозабон? ним ҳимоятгар. ним ҳимоятгар, ҳа? Бале. беҳтарин. Санҷар, ба фикрам маънии номатонро медонед? бале. маънояш тез, бо ҳаракат, мағлубкунанда, сурохкунанда мебошад. бале, комилан дуруст аст. ва бо иштирокчии севум ошно мешавем. марҳамат. ман Айнидинова Сулҳия, донишҷӯи курси сеюми Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, факултети филологияи тоҷик. аз ноҳияи восе ман бештар ба китобхонӣ машғул ҳастам ва инчунин мақола низ менависам ки дар рӯзномаҳо онҳо интишор ва чоп мешаванд ва боз ба омӯхтани забонҳо низ майлу кӯшиш менамоям. шумо чанд забонро медонед? ман забони хитоиро омӯхта истодам айни ҳол. Сулҳия, Санҷар ва Моҳтобӣ ана ҳаминҳо ҳастанд иштирокчиёни даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирад. ва акнун кадоме аз шумо ба даври ниҳоӣ рохат меёбад, ин вобастагӣ дорад ба ҳамон заковати шумо. ба ҳар се шумо барор мехоҳем. саволи аввалро аз кӣ оғоз кунем? гулдухтарон? аз Санҷар шояд? дар байни ду гулдухтар як ҷавон писар аст. ба фикрам ким чӣ хел шарм мекунад ҳамин ҷавон дар байни шумо, ман намедонам барои чӣ. хуб, саволи аввал. дар адабиётшиносӣ яке аз баҳрҳои арӯз баркамол, фозил, донишманд, беайбу нуқсон калима аз 5 ҳарф иборат аст. номи писарона имрӯз ба он пасванди а илова карда номи духтарона низ месозанд. акнун чӣ бошад? Санҷар, худатон медонед. дар ихтиёр 10 сония вақт доред. марҳамат, ҷавоби шумо Санҷар? ин баҳри комил аст. комил? бале.
вариант ҳам нест. Не, не. Ҳамаи комил. қабул кунем, а? Қабул кунед, бале. беазми дурусту саъи комил касро нашавад мурод ҳосил. бале, ҷавоб дуруст аст. ҷавоби санҷар дуруст аст. акнун суоли аввал ба иштирокчии дуюми барнома ба моҳтобӣ. гаронбаҳо бо арзиш қиматнок калима аз 4 ҳарф иборат аст. баландмартаба олиқадр, порсо диндор муқаддас, муҳтарам сазовори ҳурмат, киромӣ арҷманд. лақаби юсуфи канъонӣ номи писарона ва бо ҳарфи а номи духтарона мешавад. аз вақт кор мегиред? истифода намебарам. аз вақт истифода намебарам. аз 4 ҳарф иборат бошад. ин асил мебошад ки бо илова кардани ҳарфи а асила мешавад. номи духтарона ва шахси диндор бошад низ. шахси диндор асил мешавад, а? бале, як шахси асилро асила ман рост гап ин гуна номи духтарона нашунидам. ҳамкурси худам асил. ҳамкурсатонро шумо дар назар доред, а? бале. шумо ба фикрам имрӯз ҳама ҳамин номҳои ҳамкурсонатонро мегӯед, а? асила бисёр аҷоиб рости гап. дигар вариант надоред? асила тамом қабул кунед. шояд азиз бошад. азиз. бале. чӣ хел акнун аз асила ба азиз гузаштед? асил баъд азиз мешавад. асил. баъд асила чӣ мешавад акун? баъд ҳамкурсатон хафа намешавад ки номи азизро гирифтед? шояд ин дигар ҳамкурсатон бошад. юсуфро боз азизи миср низ мегӯянд. яъне боз бале, бале. лақаби юсуфи канъонӣ ба фикри шумо омада? азизи миср. азизи миср. бале. асили миср не, а? не. азизи миср, бале. бо ҳарфи а илова шудан азиза мешавад. азиза мешудааст. азизи миср ба рағми бародарони ғаюр зи қаҳри чоҳ баромад ба авҷи моҳ расид гуфтааст ҳофиз шерозӣ ва ҷавоб дуруст аст. моҳтобӣ низ як ҷавоби дуруст пешниҳод кард. бо диққат бошед сулҳия. фароғат, осоиш, саломатӣ. калима аз 4 ҳарф иборат аст. маҷозан паноҳ, наҷот, бехавфӣ, номи писарона. савол фаҳмо аст? дар ихтиёр 10 сония вақт доред. марҳамат. шояд ин сафо бошад. сафо? бале. чӣ хел сафо ба фикри шумо ҳатман? яъне ана ҳамун бо сафо мегӯянд ку калимаи бо сафо шакли кӯтоҳ карда шудааш сафо ва ин номи писарона ҳам низ ҳаст. яъне осоиш. гуфтем маҷозан паноҳ наҷот, баъд бехавфӣ гуфтем. ҷавоби шумо? сафо. ҷавобро иваз намекунед? не. вариант ҳам нест. бале. агар бар ҷафопеша биштофтӣ, кай аз дасти қаҳраш амон ёфтӣ, гуфтааст саъдии шерозӣ. мутаассифона ин калимаи амон буд охир. шумо сафоро гуфтед. шояд як ҳамкурси дигаратон буд охир. як ҷавоби нодуруст сулҳия дорад ва 2 нафари шумо ҷавоби дуруст. суоли дуюм ба иштирокчии якуми барнома. қудрат, қувват. калима аз 6 ҳарф иборат аст. ҷоҳу мартаба, бузургворӣ ва ҷалолат, ҳашамат, эътибор. ҳайбатро ҳам ифода мекунад. номи писарона. калима гуфтем аз 6 ҳарф иборат аст. аз вақт истифода мебаред? бошад. дар ихтиёр 10 сония вақт доред. вақт рафт.
азамат. ҷавоби ягонаи шумо азамат аст. азамат гуфтанд. санҷар ҷавобро қабул кунем ё ягон варианти дигар пешниҳод мекунем? бошад қабул кунед ҷавоб. ҷавобро қабул мекунем. бибар бо хеш лашкар низ ҳамроҳ, биёро дастгоҳу шавкату ҷоҳ гуфтааст ҳозиқ. бале охи шавкат будааст ин калима. чӣ хел шумо азамат гуфтед намедонам. ҳеҷ гап не. суоли навбатӣ ба иштирокчии дуюми барнома ба моҳтобӣ. динори тиллоии суратдор, одами баланддараҷа. калима аз 5 ҳарф иборат аст. асил, наҷиб, бошарофат, азиз, пок ва муқаддас, бегуноҳ, беозор, маъсум. яъне маъсумон покиза мешавад. номи мардона ва бо пасванди а номи духтарона мешудааст. гуфтем аз 5 ҳарф иборат аст. марҳамат моҳтобӣ, ҷавоби шумо ҷавоб доред? ҳоло ҳам фикр карданист? шояд ин шариф бошад. шариф. бале. шариф ё ин ки сомон. сомон шариф. инҳо ҳам ҳамкурсонатон ҳастанд? бисёр аҷоиб пурсига. сомона, шарифа, боз чӣ хел номҳо шудан мумкин аст агар ҳамин ҳарфи а илова шавад? шарифа ин номи одам аст, номи духтар, зан. сомона ҳам аст. хулоса мо кадом вариантро қабул кунем? сомон ё шарифро? ҳар дуяшро. сомон аз чанд ҳарф иборат аст? аз 5 ҳарф. кадом вариантро интихоб кунем акнун? марҳамат моҳтобӣ. шариф. баъд сомон чӣ мешавад? дафъаи дигар боз номи шариф, сомон ду вариант пешниҳод шуд. варианти ягона шариф. ишқ меварзаму умед ки ин фанни шариф, чун ҳунарҳои дигар муҷиби ҳирмон нашавад гуфтааст ҳофиз. ва ҷавоб дуруст аст. офарин ба шариф. суоли дуюм ба иштирокчии сеюми барнома ба сулҳия. асилзодагӣ, наҷобат, бузургворӣ, бузургӣ. калима аз 5 ҳарф иборат аст. шаън, ифтихор, фазилат, бартарӣ, шарофат. номи писарон аст. ман аз вақт истифода намебарам. ин шараф аст. шараф. бале. шараф. боз чӣ вариант доред? аз ҷавобатон намегардед? не. тамом. бале. ва хуб мекунед ки намегардед. дар хона ба иззату шараф бош, чун дури насӯхта дар садаф бош. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. сулҳия бону низ як ҷавоби дуруст доранд.
ва суоли сеюм ба иштирокчии якуми барнома боз ба Санҷар. нозук, зариф, нарм. калима аз 5 ҳарф иборат аст. гуворо, хушмазза, форам, дилкаш, дилпазир, дилписанд. шеъри нағз, табассуми ширин, яъне вақте табассум мекунанд духтарҳо ё шояд мардон ҳам, ва бо ҳамин калима мегӯянд бисёр як табассуми зебои ҳамун калимаро ҳам илова мекунанд ва бисёр зебо мебарояд ҳамун калима дар ҳамон ҷо. номи писарона марҳамат. این کلمه شاید مهین باشه. маҳин. بله. мардон маҳин ном дорад на? маҳинбек шояд а? شاید. баъд мо гуфтем ин калима аз 5 ҳарф иборат аст. баъд чӣ хел маҳинбек? از 5 حرف بود. маҳин а? ҷавоб маҳин. متین. матин. матин. ҷавоби ягонаи Санҷар матин аст. тамом а? ҷавобро қабул кунем. بله. матин. соҳиб маро зи бехабарӣ нест шиквае, бар хотири латиф بود бор огаҳӣ гуфтааст. ҷавоб чӣ буд? латиф буд. вале ҳеҷ гап не. суоли сеюм ба иштирокчии дуюми барнома. ба моҳтобӣ. азиз шудан, арҷманд гардидан, сазовори эҳтиром шудан, ҳурмат, арҷмандӣ, азизӣ. қадру манзалати худро нигоҳ доштан номи мардона аст. калима гуфтем аз 5 ҳарф иборат аст. марҳамат моҳтобӣ. шояд ин икром бошад. икром. шахси бузург ё ин ки шахси карам ба камол ёфта. боз чӣ? ҷавоби шумо икром аст. ҷавобро қабул кунем. тамом. офтоби тобонам иззатам зихориҳост, ҷо дар осмон дорам рӯй бар замин дорам гуфтааст мулҳами бухороӣ. ҷавоби дуруст чӣ буд? иззат. иззат буд. вале шумо икромро ба ёд овардед. ҳеҷ гап не. акнун суоли охирин ба иштирокчии сеюми барнома ба сулҳи ябону. ду чиз одамро ба ду чиз расонад. қаноат ба тавонгарӣ ва сабр ба чӣ? калима аз 5 ҳарф иборат аст. мақсад, мақсуд, хоҳиш ва орзу номи мардона аст. ман аз вақт истифода намебарам. ин мурод аст. мурод. бале. мурод. вариантҳои дигар аст? не, танҳо мурод. ман аввал мақсад гуфтанӣ будам ки шумо аллакай гуфтед. гӯед боз чӣ? мурод боз чиро ифода мекунад? мурод, мақсад, орзу. ин мурод аст ба фикри ман. ҷавоби ниҳоии ман мурод. аз ҷавобатон намегарде на? Не. тамом мо қабул кунем. бале.
муродеро зи аввал надонӣ, куҷо дар охираш ҷустан тавонӣ, гуфтааст ҷомӣ ва ҷавоб комилан дуруст аст. бинандаҳои азиз, чуноне ки диққат додед, се суолӣ ба ҳар се иштирокчии мо пешниҳод шуд. сулҳиябоно ва моҳтобӣ бо истифода аз заковати худ тавонистанд ба ду суолӣ ҷавоби дуруст пешниҳод гардонанд, вале санҷар ба як савол ҷавоби дуруст пешниҳод гардон. аз ин рӯ мо натавонистем иштирокчии даври ниҳоиро интихоб кунем, чунки ҳар дуи гулдухтарони мо ду ғолибият доранд ва акнун мо барои интихоби иштирокчии даври ниҳоӣ месазад аз суолҳои иловагӣ кор бигирем. ба ҳамин хотир як суол пешниҳод мешавад, кадоме аввалин шуда даст мебардорад ва ҷавоби дурустро пешниҳод мекунад, иштирокчии даври ниҳоӣ мешавад. шумо розӣ ҳастед? кадом олими тоҷик ҷашни наврӯзро рӯзи ягонаи тағйирнопазир ва пешонии сари сол ном бурдааст? шояд умари хайём бошад. умари хайём. умари хайём. ҷавоби шумо чӣ аст? шояд низомӣ бошад. низомӣ. низомӣ. умари хайём. кадом олими тоҷик ҷашни наврӯзро рӯзи ягонаи тағйирнопазир ва пешонии сари сол ном бурдааст? абурайҳони берунӣ. абурайҳони берунӣ як варианти дигар пешниҳод шуд. хайём, берунӣ, низомӣ. се вариант доред шумо. варианти ягонаи шумо? абурайҳони берунӣ. берунӣ яъне а? бале. варианти шумо? низомӣ. низомӣ ва берунӣ а? чӣ кор кунем санҷар? марамада кунем. агар ҷавобашон дуруст бошад, бале, лоиқ ҳастан, арзонда ҳастан, эълон кунед. берунӣ ва низомӣ а? пас биёед як кафкунӣ мекунем ба ифтихори берунӣ. ҷавоб комилан дуруст аст, ин берунӣ буд. ҳеҷ гап не моҳтобӣ. низомӣ ҳам албатта олими бисёр ҳам маъруфи тоҷик аст, хидматҳои бисёр бузургу барҷаста карданд дар адабиёт ва фарҳанги тоҷик. вале агар диққат дода бошед, қариб дар ҳамин воситаҳои ахбори умма таи чанд ҳафтаи охир ки вобаста ба наврӯз масалан матолиб рӯзноманигорон омода мекарданд, фақат аз берунӣ мегуфтанду хайём мегуфтанду тусӣ мегуфтанду нуқтаи назари ҳамин олимонро баён мекарданд. вале чӣ хел шумо низомиро интихоб кардед, ман намедонам. ба ҳамин хотир дилозурда нашавед, ин бозӣ аст. дар нашрҳои баъдии барнома меояд, бозам иштирок мекунед. барои иштироки фаъол ва бисёр ҳам намунавӣ ба моҳтобӣ ва санҷар ду китоб тақдим мешавад. яке китоби ҳоҷи ҳусайни кангуртӣ, ин китоб ба ифтихори 150-солагии ин адиби мо аст, ва дигаре китоби қисмати талхам аст ки дар ин ҷо як бисёр ҳам як ҳикояи ҷолиб овардаанд давлатмуродо чилдиев, ва ин китобҳо барои шумо тақдим мешавад ва боварӣ дорем ки дар зиндагии шумо судманд хоҳад буд. санҷар ва моҳтобӣ. нисбати бозии имрӯза чӣ андеша доред? чӣ хел ҷараён гирифт бозӣ? бисёр бозӣ шавқовар ва ҷолиб гузашт. умуман чизҳое ки намедонистем ё ин ки тасаввурот надоштем дар ин ҷо аз худ кардем ва барои тамошобинон ва умуман барои донишҷӯён бисёр барномаи муфид аст. зеро дар ин ҷо вақте мебиёнд иштирок мекунанд, метавонанд то андозае дониши худро сайқалтиянд ва инчунин ин барнома боис мегардад ки донишҷӯён бисёртар хонанд, ҷустуҷӯ кунанд, пайи як илм мераванд
ва чизе ки дар ин ҷо масалан вақти суолу ҷавоб пайдо намекунанд ба онҳо боис мегардад ки ба китобхонаҳо раванд ҷустуҷӯ кунанд ва чизҳои бисёртареро аз худ намоянд. шумо моҳтобӣ? ба фикри санҷар ман низ розӣ ҳастам ва боз дар иловаҳо гуфтан мехоҳам ки шояд танҳо дар ҳамин барнома буд ё ин ки дар дигар барномаҳо низ бошад, доираи ном ёфтани одамон зиёд мегардад. ҳоло дар зеҳни ман хело номҳои зиёд пайдо шуданд ва бисёр як барномаи ҷолиб буд. шумо дилозурда дар нестед? доираи барнома низ мо тавонистем аз ҳамкурсонамон ёд ба ёд кунем, биёрем. Бале. ҳамкурсонамонро ба хотир биёрем. Бале. ба воситаи ин барнома. бори дигар барои иштироки фаъол ва намунавии изҳори сипос мекунем. акнун шумо метавонед бо сарбаландӣ барномаро тарк кунед. бори дигар хуш омадед. раҳмат, хуш омадед. бинандаҳои азиз, шумо даври ниҳоии шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирадро тамошо доред ва иштирокчии даври ниҳоӣ Сулҳиябону интихоб шуд ва дар ин давр ба Сулҳиябону 7 савол пешниҳод мешавад. фикр кунед Сулҳиябону, саросима нашавед ва муҳимтар аз ҳама он чи ки дил мегӯяд ҳамонро гӯед. ва саволи аввал пешниҳод мешавад. бо диққат бошед. рӯзи ҷумъаро бо чӣ тавр ном мебаранд? калима аз 5 ҳарф иборат аст. номи асари Садриддин Айнӣ номи писарона? одина. одина. варианти дигар ҳам аст? не, одина. баъд ятим чӣ мешавад? не, ҳеҷ вақт рӯзи ҷумъаро рӯзи ятим намегӯянд. яъне ки ҷавоби шумо одина. одина аст. пас каф мекунем ба ифтихора шумо. ва ҷавоб комилан дуруст аст. ҷавоби аввал дуруст аст, одина. суоли дуюм. комёб, муваффақ, ғолиб, музаффар. калима аз 5 ҳарф иборат аст. маҷозан бахти накӯ ва баланд, иқболи хуҷиста ғолиб шудан. номи мардона ва бо пасванди а номи духтарона мешудааст. калима шояд фирӯз бошад. фирӯз. бо пасванди а фирӯза номи духтарона. гареду ки фирӯз бошам ба чанг, ба оваргаҳ бар наёрам даранг гуфтааст фирдавсӣ. ва ҷавоб дуруст аст. ин фирӯз аст. саволи сеюм. оташ. маҷозан сӯзу гудоз дард ғам. калима аз 4 ҳарф иборат аст. номи падари Иброҳими пайғамбар ки будгар ва ҳайкалтарош буд. номи моҳи нуҳуми соли шамсӣ ки ба 22 ноябр 21 декабри соли милодӣ рост меояд. шояд ин озар бошад. озар. боз чӣ? вариантҳои дигар аст? не, фақат ҳамин озар, яъне ки ҳамон оташи сӯзонро озар мегӯянд. ҷавоби ягонаи шумо? озар. қабул кунед. бале. тамом намегардед дигар. не. парастандаи озари Зардушт ҳаме рафт бо бошу барсан ба мушт гуфтааст фирдавсӣ. ва ҷавоб дуруст аст. 3 ҷавоби дуруст доранд Сулҳиябону. суоли чаҳорум пешниҳод мешавад. замон, аҳд, мавсим. калима аз 6 ҳарф иборат аст. ҳангомаро ҳам ифода мекунад. номи писарона аст. дар ихтиёр 10 сония вақт доред. шояд бахтиёр бошад. бахтиёр. бахтиёр. хуб, ҷавоби шумо бахтиёр аст? бале. бахтиёр. ҷавобро дигар намекунед? не. вариант ҳам нест. қабул кунем бахтиёрро. осуда бар канор чӯ паргор мешудам.
даврон чунуқта оқибатам дар миён гирифт гуфтааст ҳофизи ман Широзӣ. нафаҳмидам, вагарна номи амаки дигарамро такрор мекардам. дидед амн номи амакатон ба хотиратон наомад охир. Чӣ кунем ки наомад? Ба ҷои ӯ бахтиёр ба ёдатон омад. Шояд ин ҳамсояатон буд охир. Не, ин ҳам амакам барои ҳамон мегӯям ки шояд номи амаки дигарамро такрор мекардам. амакҳои шумо зиёданд охир. Чӣ кор кунем? рӯзи 20-уми ҳар моҳи шамсӣ калима аз 6 ҳарф иборат аст. Сайёраи Мирих ки ситорашиносони қадим онро ситораи фитнаву ҷанг, шум ва наҳс медонистанд. маҷозан шамшер теғ. номи яке аз қаҳрамонҳои шоҳнома. имрӯз ҳамин номро волидайн ба фарзандон мегузоранд. калима аз 6 ҳарф иборат аст. шояд ин сипеҳр бошад. сипеҳр. бале. ин номи кадом қаҳрамони шоҳнома аст? барои фикр кардан 10 сония вақт доред. марҳамат ҷавоби шумо. варианти дигари ман баҳром. баҳром, сипеҳр. рӯзи баҳром мегӯянд ку. маҷозан шамшер теғ. баъд чӣ хел мешавад баҳром боз теғ шаваду шамшер шаваду? яъне маҷозан мегӯянд. маҷозан мегӯянд, а? Бале. маҷозан мегӯянд, а? варианти охири ман баҳром. баъд сипеҳр чӣ мешавад? сипеҳрро як тараф мегузорем. сулҳиябону мегӯяд баҳромро қабул кунем. пас биёед баҳромро қабул мекунем. ҷавоб комилан дуруст аст. саховати ту надорад дар ин ҷаҳон дарё, сиёсати ту надорад бар осмон. баҳром гуфтааст унсурӣ ва ҷавоб дуруст аст. воқеан ҳам ин баҳром аст. суоли шашум. қабулкунанда, пазиранда калима аз 5 ҳарф иборат аст. лоиқ, сазовор, писандида. дар ривояти таврот номи яке аз писарони одам. номи писарона ва агар ба он пасванди а илова шавад маънои доя, момодояро медиҳад. ин шояд қобил бошад. қобил. бале. боз чӣ вариант? яъне вақте ки қобила мешавад ку. агар пасванди а гузорем ин қобила мешавад. қобиламо, ҳа? бале. қобила, қобил. боз чӣ баст? яъне қобили қабул мегӯянд. вақте ки ягон чиз пазируфта мешавад ё ин ки қабул карда мешавад онро қобили қабул, яъне ки қобил мегӯянд. медонед бартарии шумо дар чӣ аст? дар чӣ? дар он аст ки шумо ба суол диққат медиҳед. ҳамин хислати шумо беҳтарин аст ва ҷавоби шумо комилан дуруст аст. ин қобил аст. чун бувад асли ҷавҳари қобил, тарбиятро дар ӯ асар набошад, гуфтааст Саъдӣ. ҷавоб комилан дуруст аст. акнун саволи 7 пешниҳод мешавад. ҳуҷҷат, далел. калима аз 6 ҳарф иборат аст. номи мардона ҳам ҳаст. санад. санад. номи мардона аст. дар ихтиёр 10 сония вақт доред. марҳамат. сулҳия, ҷавоби шумо? шояд бурҳон. бурҳон, санад. ба як шакли дигар ҳамин санад, акт, далел, факт инҳоро бурҳон низ мегӯянд. бурҳони қотеъ ҳам ҳаст, а? бале. акнун баъд миёни санаду бурҳон шумо кадомашро интихоб мекунед? бурҳон. бурҳон аз чанд ҳарф иборат аст? аз 6 ҳарф. набошад беҳ аз ин буҳрони қотил, ба ҳусни равшанӣ он меҳриломе, гуфтааст ҳофиз. ҷавоб комилан дуруст аст. ин калимаи бурҳон буд. бурҳон буд. бале, бурҳон. чуноне ки бинандаҳои азиз диққат додед, воқеан ҳам сулҳиябону як бозии хеле ҳам ҷолибу гувороро дар ин ҷо ба сами шумо расонд ва тавонист ба 6 суоли барнома ҷавоби дуруст пешниҳод кунад ки ин гуна дар ягон нашри барнома чунин рух надода буд.
яъне нафаре ки ба 6 суол ҷавоб пешниҳод кунад ва ин воқеан ҳам анамон чӣ мегӯянд муваффақияти комили шумо аз сулҳи ябону шумо муҳимтар аз ҳама диққат додед ва тавонистед ба 6 савол ҷавоби дуруст пешниҳод гардонед. ин ғолибият муборак бошад ва аз ҷониби донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Темур ба шумо 2 туҳфа тақдим мешавад. ҳамин тавр бинандаҳои азиз, мо ғолиби даври ниҳоии шоу барномаи интеллектуалӣ мизони Хирадро интихоб кардем. Сулҳи ябону Айнидинова, донишҷӯи курси сеюми бахши филологияи тоҷик, Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон. бори дигар ин ғолибият муборак бошад Сулҳи ябону ва нисбати бозии имрӯза ва иштирокчиёне ки дар барнома бозӣ карданд. Чӣ андеша доред? Марҳамат. ба фикри ман ин яке аз хеле бозиҳои шавқовар аст ва ҷавонон метавонанд ки дар ин барнома яъне ҳамун мизони хиради худро сайқал диҳанд ва метавонанд ки дониши худро, малакаи худро сайқал дода инҳо яъне бештар ҳамун саволҳое буданд ки на он қадар душвор, фақат муаммоангез буданд, яъне инсонро ба фикр кардан водор менамуданд ва на он қадар мушкил буданд ростӣ ва ба онҳое ки имрӯз яъне бар ин барнома иштирок карданд, яъне ғалаба накардан дар ин барнома, ман ба онҳо мегӯям ки яъне ин аввал охир нест, ин танҳо як бозӣ буд, метавонанд дар даврҳои дигар боз бозӣ кунанд, яъне ва маҳорати малакаи худро сайқал диҳанд. Ин яке хеле аз барномаҳои хуб аст, яъне барои рушди ҷавонон бештар хеле хуб аст ки метавонанд ҷавонон дар ин барнома иштирок намуда ҳамун маҳорати худро нишон диҳанд. шумо ба он дӯстоне ки номашонро дар барнома гирифтед ва ғолиб шудед, чӣ гуфтанӣ доред акнун? Марҳамат. гуфтаниам ки яъне бигузор ки онҳо саломат бошанд, зери номҳои зебояшон ки ман имрӯз муваффақ гардидам ҳамеша зиндаву саломат бимонанд. яъне як муваффақияти шумо ҳамин буд ки албатта бале номҳои дӯстон хешу таборонатонро ба Бале. хотир овардед боза бале бале гуфтед ва воқеан ҳамин муваффақияти комил бори дигар ба шумо муборак бошад. Ташаккури шумо як зиёд. иштироки хеле ҳам арзанда ва намунавӣ доштед. ташаккури Сулҳи зиёд. ябону дӯстони азиз, мо дар поёни барномаи мизони Хирад қарор дорем. суоли навбатие ки мо ба тамошобинон пешниҳод мегардонем чунин аст: шарифтар, бузургтар, муборак номи мардона бо иловаи суффикси и пули тилло ифода мекунанд. калима аз 5 ҳарф иборат аст. нафароне ки аввалин шуда ҷавоби суолро ба муассисаи давлатии телевизиони синаму хаттӣ пешниҳод мекунанд, соҳиби туҳфа мешаванд. инҷо бошад, шоу барномаи мо ба анҷом мерасад. ба ҳамаи шумо пирӯзӣ, сарбаландӣ ва дониши фаровонро таманно дорем. хайр.